Ассалому алейкум, хуш омадед ба канали Touch Crypto. Бисёриё дар бораи регистратсияи биржаҳо нависанд, то што дар биржаи Binance регистратсия нашид карда или верификатсия нашид карда. Ҳар кас по-разному навистанд. Ман қатъи бисёри подписчика суҳбат кардам, нафароне ки тонистагиянд регистратсия карда ва пурсидам ки чӣ хел гузаштани регистратсияро, так як ман дар Тоҷикистон нестам бародаро и ман намедонам дар оҷа кадом чиз қатъи кунӣ мешава или намешава. И бисёриё ин ки гузаштагиянд регистратсияро гуфтанд ки то што қатъи паспорти загран кардагиянд. Ман фикр мекунам ки одамое ки верификатсияшон дар биржаи Binance нагузашт, проблема скорее всего қатъи ҳамин то што шумо может быть паспортҳои внутреннитон қатъи карден верификатсияро, пластикови паспортотон қатъи як бор ба загранпаспорт попробовать кунен, шояд верификатсияи шумо қабул шавад, так как касе ки қатъи загранпаспорт верификатсия кардагия дар Binance дар Тоҷикистон буданда гузаштагия. Имрӯз ман нишон метиҳам чӣ хел дар биржаи OKX регистратсия кардан и верификатсия. Насиб дар видеои оянда тамоми биржаҳоро ман регистратсияшо нишон метиҳам шумо. Давайте сар кунем. Барои чӣ ма дар ин каналам нигоҳ кунем, биржаи OKX поиск мезанем, OKX.com. Новақте ки поиск мезанем, ҳар хел сайтҳо мебирояд. Нигоҳ кунем ки дар Google, например, чанд намуд сайтҳо мебирояд. Эҳтиёт бошем, барои ки як хеле сайтҳо ҳастанд ки метавонанд дурӯғро OKX кушоянд. Мисол инҷаш .com набоша, ягон точка, ягон чизи дигар. И регистратсия мекунед, шумо фикр мекунед ки дар OKX ин пулмо медорем ва ин метавонад OKX набоша. Барои ҳамин ман ссилкаша дар инами тагои видео мемонам постоянно. Ссылкаи OKX, меҷиқида ссылкаи OKX. Так, якум майл или телефон, инҷа дар худтон вибират мекунен, хоҳен телефон мемонен или хоҳен майл мемонен. Баъд бисёриё навистанд ки ака через телефон, нишонта через телефон. Бародаро, принцип як хеле, через телефон, через компютер, як чизе. Допустим, давайте мы возьмем до як чай нишон тем. Телефон. Вот мы даем OKX. Создать аккаунт через электронную почту. Чхали ки мебинем, ҳардуш як чизе бародаро. Ягон хали дигаргуни биги неста. Мезани электронную почту и далее мекини парольта мемони и все. Ҳардуш як через телефон, через компьютер фарқ надорад. Так, давайте брать мекунем телефон аккаунт. Так, майл мона мезанем дар инҷа и пароль мона менависем. Давайте ма дар ини поиск яча шумода нишон тиҳам. Вақте ки пароль мезанем, старатся кунем ки якум ҳарфтон калон боша. Дальшиш мисол ҳарфҳои майда. Мисол, як пароли мисол меёрам шумо да A, B, C, D, E, F, G. Допустим, ҳамин пароляй ягон чиз мемонен, номер мемонен 2022. Так, чхеле ки мебинен, ҳарфи аввал калон, дальши майда, баъд ягон номер
и баъди номер метавонем ки мисол ягонам хали знакам монем, мисол зури зур меша, паролтон ба қувваттар мешавад. И ҳама вақт паролатона дар ягон блокнот нависен. Вообще кадоме ки мехоҳад криптовалюта боша, ҳатман як блокнот хутонда харен ва тамоми информатсиёе ки дар биржаҳо регистратсия мекунем, парол, там почтаотона, ҳама чизтона дар блокнот нависен. И бениҳоят муҳим ай бародарон. Так как пароль и ганда чизи важное, дар ягон телефон, дар ягон сурат, дар ҳеҷ ҷо сохраниш накунем. Ҳама вақт дар блокнот ручной ба даст нависем. Так, давайте пароль. Нигоҳ кунед, надёжный, полный пуршид, барои ки ма инами намуд тактика истифода мебарам, чӣ хеле ки фаҳмондумтон. So аввали ҳарф калон ҳатман A, B, C, D, E, F, G, мисол 20, 22, допустим, решетка, якта, дата или вообще ягон фоиза, ягон чизе ки хутон мемонем, што паролтон ба қувват бошад. Так, код приглашения и барои чӣ меброяд? Барои ки мо через ами ссилка омадагием. Так, мекунем продолжить. Капчура меёрем. Далее. Так, медроем майл. Майлда мода бояд биёя письмо. Письмо омад. Кода мегирем. Так, 86 0 37. Вот и все, бародарон, ямуқа кора. Ягон ҷои қинди надошт, чӣ хеле ки дидем. Уже регистрация гузашт успешно. Яъни одамчак меҷиқем. Мебурам мой профил. Медоем профилтон. Проверка KYC. Ҳатман ира гузаштан дар кораи проверкаи KYC-ра, барои ки проверка KYC и лимити пулгузаронии шуморо зиёд мекунад, и пул баровардани шуморо зиёд мекунад. Так, давайте ма KYC-ра через телефон мегзарам, барои ки через телефон удобнее. Допустим, регистрациятон буд шид. Теперь давайте вход мекунем через телефон. Ма шумо даже экрани телефона мебурорум. Логин кардем, вход кардем, дромадем. Нигоҳ кунем ки иҷода дар болои настройки безопасности иҷода проверка личности. Нигоҳ кунем левел 0. Дар болош меҷиқем пройти проверку. Пройти проверку мекунем. Давлатона выбирать мекунем. Таджикистан. Тип ID. Тип ID загранпаспорт. Номер ID. Номери загранпаспорти хутона дар ҳамиҷа менависем. Поёнижда ном и фамилия, чӣ хеле ки дар загранпаспорт нависта шудагиай.
ҳаракат кунем ки чизе ки дар паспорт нависта шудагиа ҳама хел нависен бе ошибка, барое ки агар хато нависен бо иҷод аз шаги суратгирӣ дора, ҷои суратгирӣ шуда ба агар дар иҷа информатсия совпадад накунанд чистона қабул намекунанд дига. Так мекунем назад. Чхеле ки дидем уровень 1 мо гузаштем. Уровень 1 доступи шуморо 200 биткоин дар як рӯз ҳуиш шуда. 200 биткоин и бениҳоят калонай. Ма фикр мекунам ки достаточно, но ҳамаи уровенашо агар гузарем бениҳоят хубай. Дуюм уровенаш и уже проверка по фото мешавад через сурат. Допустим, меҷиқем подтвердить и начать проверку мекунем. Разрешить мекунем. Так ҳама вақт хонем ки дар иҷа чӣ нависта шудагиа. Допустим, шаги якда меге ки паспорта сканировать кунем. Миёрем. агар ки чихел ки хитон дар сурат мебинем ки ҳама чира правилно хонда меша, ҳамаш чётко омадагиаи дар сурат подтвердит кунед. Агар дар сурат шумо мебинем ки хира ягон номер натофтеста безеб омадагиаи сурат, переснять кунед лучше. Так, продолжить. Теперь селфи кунем. ҳама вақт хонем ки ҷа чӣ навистаги, допустим ҷада навистаги ки наздиктар кунем. На наздиктар мекунем. Загрузка успешно завершена. Проверка. Так. Медроем бо ҳамин проверка личности. Уровень 1 гузаштагиай, уровень 2 чихеле ки мебинем проверка рафтестай дани момент. Вақте ки проверка буд мешава, иҷадам галочкаш зелёный мешава и проверено меброяд. Так, примерно 5 минут вақт гирифт, чтобы дуюм уровень мо верификация гузара, верификация фото. Так, уже суточный лимит 500 биткоин шуд. Торговля P2P то $10,000 шуд. P2P чизора баъд дар видеои оянда ма ҳамаша детально мефаҳмонам. Проверка личности на нигоҳ кунен, уже левели дидай. Ҳастай левел 3. Левел 3 шам осонай, касе ки хоҳад гузараш, но ман лично даже худам гузаштагиш нестам, и дар корам нест дар ин момент, мада мисол. Но касе ки агар желание дошта боша, метавона ки P2P шам зиёд куна. Так, медроем настройкиҳо, чтобы полностью настройкиҳои аккаунта тамом кунем. Медроем безопасность учетной записи. Дар иҷа дастай аутентификация по SMS. Отключеноай. Мо дар болош медиқем. Иҷада бояд номери телефони хмозанем. Нафароне ки дар Тоҷикистонам бояд Таҷикистон нависам. Ва дар иҷа пайдо мешавад. Но ма дар Шветсияем. Давлати Швеция выбирать мекунам и номери телефон. Баъд поёнда отправить код астай да телефон, ҳамин номеро ки мемонем, код да ҳамин номеро мебиёяд и
отправить код электронной почты. Ҳар душа бояд отправить код кунен, чтобы ҳам да почтатон биёя, ҳам да телефонтон. Отправить. Копировать мекунем. Ставить. И мерим Gmail. То же самое. Gmail копировать мекунем. Ставить, подтвердить. Тамом, уже номери телефони шумо даиҷа сохраниться шудагия. Может бисёриёзе мега ки барои чӣ кора кардан дар кор, чӣ ба вообще номери телефон омодан дар кор. И барои безопасности шумоай. Допустим, вақте ки шумо мехоҳем ки сум ай биржа бубурорен ё ки дурорен ягон операция гузаронен дар даруни биржа, и чизо дар кора, чтобы шумо до подтверждения биёяд через SMS, чтобы шумо ҳамин операцияра добро метен. Як намуди роҳи безопасности ва аст эҷада Google Authenticator ира муҳимай карданаш медроен Play Market нигоҳ кунен, немихали нависта шудаги. Ҳамира скачат мекунен ва ирам установид мекунен. Но ма ози наметавонам и чиза да шумо нишон дода, так как вақте ки ма дарини программа медром, и экран сиёҳай, нишон намета яй рӯи безопасности барои ки ҷада чанд намуд код доай, и намехоҳад нишон тия. Но принципи ирам бениҳоят осонай. Скачат мекуненша и установид мекунен да чихел ки телефон мо добавид кардем да OKX, то же самое, ҳамин чиза мегзарем да ҳаминҷа. И всё, Google Authenticator шумо ҳам пайдо мешавад. В принципе, тамом безопасностам кардем, KYC-рам гузаштем, и всё, шумо метавонед ки ба ҳазур истифода барен биржаи OKX. Чӣ хеле ки диде бародаро, регистратсия ва верификация дар биржаи OKX бениҳоят осон буд. Надеюсь ки ай шуморам ҳам хеле осон мегзара. Ва насиб дар видеои оянда ма коркунии биржаи OKX як видео мекунам, чӣ хел пул дароварда мешавад ва чӣ хел пул бароварда мешавад ва чӣ хел монитора харен и вообще коркунии биржаи OKX як видеоча мекунам, мепартам. Одамое ки баъди ҳамин видео дар биржаи OKX регистратсия мекунен, ҳатман дар таи ҳамин видео нависен чӣ хел регистратсия ва верификатсияи шумо гузашта. Ҳама каса саломат бошед. То видеои оянда. Салому алайкум.